ҳоло дар Москав оиди сарҳад таксиҳо кам нестанд. ман бошам худ аз хизматрасонии инҳо истифода карда дидам, ки мошинҳояшон замонавиву нархашон аз ҳама арзон. Таксиҳои Муҳиддин дар хизматрасонӣ беҳтаринанд. ба шумо ҳам бо боварӣ тавсия медиҳам, ки аз инҳо истифода кунед. рақамҳо барои тамос: адрес метро Водный стадион. салом дӯстон, бо шумо ман Муборез Аҳадов. ҳоло дар ҷайби ҳар яке мо смартфон ҳаст. мо бошем ҳамеша кӯшиш мекунем ки дохили телефонмон аз чашми дигарон эмин бошад ва ҳатто шахси ба худамон наздикро ҳам намегузорем ки телефони моро кофта аз дарунаш огаҳ гардад. ҳамин тавр не? аз ин ҷо барои бехатарии телефонамон ягон рамз, яъне парол, графический ключ ва ягон намуди дигар мегузорем. гоҳо ҳолатҳое ба инсон рух медиҳад, ки якбора чизҳои лозимиро фаромӯш мекунад. яке аз инҳо пароли телефон шуда метавонад. имрӯз бошад 5 роҳи кушодани пароли телефонҳои Android ва инчунин iPhone-ро нишон медиҳам, ки ҳангоми кушодан донистани баъзе аз чизҳоро аз шумо талаб мекунад. дӯстон, ман ки худ дӯстдори программаҳои навин ва ҳамеша дар ҷустуҷӯи он ҳастам, программаи наверо аз Play Market бо номи Фоида пайдо кардам. ин программа барои ҳалли мушкилиҳои муҳоҷирони меҳнатӣ пешниҳод шудааст. Фоида барои ёфтани ҷойи кор ва истиқомат, маслиҳатҳои ҳуқуқӣ ва ёрии тиббӣ, гирифтани маблағҳои кредитӣ дар ҳудуди Федератсияи Русия, инчунин дастрас намудани аксияҳои билетҳои арзон ва дигар чизҳое, ки барои муҳоҷирон зарур аст, кӯмак мекунад. барои ин танҳо як заявкаи бепул мегузоред, худашон ба шумо занг мезананд. дӯстон, ногуфта намонад, ки ба таваҷҷӯҳи шахсоне, ки срочно бор фурсондаанд ба шаҳри Душанбе ва ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мерасонам, ки мошин рӯзҳои наздик ба роҳ мебарояд. кӯшиш кунед то дер накунед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман занг занед. якум, кушодани пароли Samsung. биёед роҳи якумро аз телефони Samsung оғоз мекунем, ки имрӯзҳо дар дасти аксарият мушоҳида мешавад. сароғоз дар бораи кор ва истифодаи сервиси Found My Mobile каме маълумот медиҳам. аввалан телефонро ба ин сервис пайваст ва ин функсияро фаъол карда монед. меню медароед, настройки, экран блокировкаи защита, найти телефон. интихоб кунед, добавить учетный запис. ба Samsung аккаунт регистратсия кунед. акнун дохил шуда ин ду функсияро фаъол карда монед. тасаввур кунед, ки ногаҳон парол фаромӯш шуд. тариқи компютер ба сайти foundmymobile.samsung.com дохил шавед. дар аввал почта ва пароле, ки дар Samsung аккаунт регистратсия карда будед, нависед. баъдан зарегистрировани устройства. ин ҷо телефонатон мебарояд. интихоб кунед. разблокировать экран. аз телефон автоматически парол гум мешавад. аз нав метавонед пароли дилхоҳ монед. дуюм, кушодани парол бо ёрии Google аккаунт. компанияи Google барои телефонҳои версияи кӯҳнаи Android-аш то 5 имконияти озод кардани телефон аз парол, пин-код ва ё графический ключ бе удалид шудани файлҳои телефон бо ёрии Google аккаунтро додааст. аз инро донистан ва ё нависта мондани почтаву пароли Google аккаунт ҳатмист. дар ин ҳол телефонатон бояд ба интернет ё Wi-Fi пайваст бошад. гумон мекунам ҳоло пайдо кардани Wi-Fi ягон душворӣ надорад. метавонед аз телефони ягон дӯстатон ҳам гиред. пас аз 5 маротиба хато навистани парол ё графический ключ дар экран забил парол мебарояд. онро пахш кунед. почта ва пароли аккаунти дар телефон пайваст бударо нависта дохил шавед. пас аз ин паролро иваз ва ё тарзи дигари блокировкаи телефонро интихоб кунед. агар пароли аккаунтро надонед, имконияти барқарор кардан ҳаст. бо ин тарзи кушодани пароли ягон файлҳои телефон гум намешавад. сеюм, кушодани пароли ҳамаи телефонҳои Android. диққат, дар аввал як чизи муҳимро бароятон мегӯям. агар Android телефон аз 5 боло бошад, ҳангоми кушодани парол, почта ва пароли аккаунте, ки дар телефон пайваст буд, мепурсад. аз ин ро эҳтиёт бошед. дар сурати надонистани почтаву пароли аккаунт, шуморо лозим меояд, ки ба устуи телефон муроҷиат кунед. дар ин ҳолат танҳо бо компютер кушодан мумкин аст. фаромӯш накунед, ки ҳангоми кушодани парол ва дигар файлҳои дохили телефон ҳам гум мешавад. барои тоза кардани парол, телефонро хомӯш кунед.
картапамиядро беҳтараш гиред агар бошад. инро бо ёрии се тугма яъне кнопка ё дар баъзе телефонҳо бо ду кнопка анҷом додан мумкин аст. кнопкаи громкост яъне баландкунак ва мобайнро якҷоя доред. баъдан кнопкаи мекуштагиро то пайдо шудани навиштаҷот тахминан 5-10 секунд пахш карда истед. агар нашуд боз такрор кунед, албатта пайдо мешавад. дар сурати набудани кнопкаи мобайн бо ёрии тугмаи хомӯшкунак ва баландкунак ин ҳам нашуд, ин корро метавонед бо ёрии тугмаи хомӯшкунак ва тугмаи пасткунак иҷро кунед. яке аз инҳо албатта кори шуморо иҷро мекунад. баъди ин дар экран чунин менюи хизматрасон пайдо мешавад. инҷо интихоб кунед Wap Data Factory Reset. кнопкаи хомӯшкунакро пахш кунед. менюи зуброз настройки пайдо мешавад. мефароем ба Yes удалид all user dat. баъдан тугмаи хомӯшкунак. инҷо Reboot System Now. акнун то перезагрузка шудани телефон интизор шавед. чорум кушодани iPhone. агар шумо пароли iPhone-ро фаромӯш кардед, танҳо як роҳ аст. ин ҳам зуброз кардан ба заводскои настройка бо ёрии iCloud ва iTunes. агар дар телефон функсияи найти iPhone фаъол бошад, бо iCloud кушодан мумкин аст. барои роҳи дуюм бошад, дар компютер программи iTunes-ро установид кардан лозим. бо ҳар дуи роҳ ҳам ҳамаи хотираи телефон гум мешавад. дар сурати фаъол будани резервнаи копия iPhone метавонед файлҳоро аз нав барқарор кунед. роҳи якум, тариқи компютер ба сайти iCloud дохил шуда, электрони почта ва пароли iPhone-атонро занед. найти iPhone-ро пахш кунед. компютер набошад, бо iPad ҳам мешавад. агар дар телефонатон функсияи найти iPhone фаъол бошад, баробари дохил шудан дар экран заблокирований iPhone пайдо мешавад. Straight iPhone-ро пахш карда паролро удалид кунед ва iPhone-ро бошад аз нав настроид. агар функсияи найти iPhone дар телефонатон хомӯш бошад, пас роҳи дигареро меҷоем. барои ин программи iTunes кӯмак мекунад. ин программаро дар компютер установид кунед. iPhone-ро ба компютер пайваст карда смартфон iTunes-ро пахш кунед. моро лозим аст ки iPhone-ро дар компютер резервнер копия кунем. дар iPhone-ҳои моделаш кӯҳна кнопкаи дамой ва блокировкаро 10 секунд доред. дар iPhone-ҳои 7 кнопкаи бар ва садобаландкунакро. агар iPhone-атон 8 бошад, кнопкаи громкости баландкунак, баъдан пасткунакро то пайдо шудани экран восстановлени пахш мекунед. восстановид ва баъдан настроид кунед. панҷум, кушодани телефон бо ёрии Smart Lock. ин функсия танҳо дар телефонҳои Android буда паролро автоматикӣ мекушояд, агар инро пешакӣ фаъол карда бошед. барои фаъол кардани ин функсия бояд аввал телефонро ба парол гузоред, баъдан настройка безопасност ё защита. инҷо Smart Lock-ро фаъол кунед. дар баъзе телефонҳои Android-аш баланд бо номи надёжни агенти ё умная разблокировка. баъди фаъол кардани ин функсия ба настройка блокировка экран ё умная разблокировка дохил шавед. ҳангоми даромадан парол мепурсад. инҷо надёжни устройства ба монанди браслет, соат ва ягон чизе ки Bluetooth дошта бошад пайваст карда монед. дар сурати фаромӯш шудани пароли телефон, ин аппаратро Bluetooth-ашро фаъол кунед. телефон ба тарзи автоматикӣ кушода мешавад. агар телефонатонро дар давоми 4 соат истифода накунед ва ё хомӯш кунед, баъди ин лозим аст ки паролро дастӣ нависед. дар охир таманнӯи онро мекунам ки ҳеҷ гоҳ ба чунин ҳолатҳо рӯбарӯ нашавед. дӯстон, агар бо ин видео каме ба шумо кӯмак карда бошам, аз ин хеле шодам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам видеоро тариқи WhatsApp, Viber, имо ба дӯстонатон фиристед, то онҳо низ хабардор гарданд. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда, худо ҳофиз.